салом алейкум тамошобинони азиз. мо як канали фурӯшӣ дорем. 8457 подписчик дора. хеле мебинед 143 подписчик 28 рӯз омадагӣ. актив несташ 100%. ама подписчикои живоян мақсад хеле накрутка ягон чи кардагӣ нест ва сум харидагӣ нест ягонташ. видео актив не просто худам чанд қашид видео напарафтам. баром қара чи нестем мақсад оз активниш қадиёр нестайне ки агар мақсад нами як рӯз баъд видео ки парафти баъд активниш бо ранг пешик намешава мақсад аввал соз буд просто давно видео напарафтагиам. яъне чи хел комментариёша мебинед мақсад наван комментариёша видеоро нишон метаҳад ки подписчико мақсад живоян ягон хел фреб нестай нашуд ягон саволи дига дошта бошед дар личка бинависед инаминҷа номеро мебуроянд дальше мақсад чақчақ менем با ягон савол дига боша мақсад мепурсед. не ки соатош буд шидагӣ нестам дар сабабе ки бисёр видеои коротки парафтагиам. чаро мебинед 8450 подписчик бо ҳар рӯз мақсад меравам хеле мақсад зиёдшидан гирифта истааст. нашуд соатош соатша худ буд мекунем мақсад касе ки харидаш худаш буд мекунад. ягон жалба надора канали тнж мақсад бо бинависе бо чақчақ менем нашуд нархаш. чале мебинед просмотрош созан 13000 65000 хеле мақсад видеош постоянно дар рекомендатсиян. дальше хто чи хел видео мекуне мепартия иш зависит дар хто чи хел просмотр мегире мақсад бо новид накуне ки мақсад просмотромо кама интаран ҳам қаша мегум ки подписчикои живоян дар ягон видео жалоб омадагӣ нестай. нашуд нархаш вақте ки ман нархаша гуфтам сразу натарсед барое ки мо чандта хеле канал фурӯхтагиам уже касое ки харидагиан уже медонанд ки мақсад каналои мо чист оригиналанд мақсад фейк нестанд ягон чи нестанд просмотрош мақсад подписчикош ҳама живоянд. нархе ки ман мегум талхату накафа сабчистош гирунайна мақсад чандта канал фурӯхтагиам ай 13 декабри 2020 ина 980000 просмотр. фақат харидор конкретни боша илтимос беҳуда занг назанед мақсад вақти ман нагирӣ вақти худтонам нагирӣ. як хел одамо занг мезананд исӯса менам илтимос занг назанед ватсап имо дорам бинависед галасовиро кунед ҳатман ҷавобтон метавам ягон ҷо ман намегиризам ждату дорам.